ва ин одамо уҳдадор намебошанд ки аз ҳама ҷои боваринок мо фақат доим мегӯем ба шумо ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳем бинед номи шумо дар рӯйхати чорни спискаи Россия ҳаста ё ин ки не, ин чиза донистани шумо ҳатмӣ мебоша. бародари азиз, номери ватсапи рӯи экранда бинависонед, проверка мекунанд ва ҷавобша мегардонанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи аннулировать кардани паспортҳо аз ҷониби Федератсияи Русия. ҳукумати Федератсияи Русия тасмим гирифт ҳар нафаре ки дар учёти военни худро ба қайд намегирад, шиносномаҳо аннулировать карда мешаванд. дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ ба Федератсияи Русия ҳозир мешавад ва паспорти худро ба учёт намемонад, дар ин ҳолат гуфтанд ки паспортҳо аннулировать шаванд ва аз қаламрави Русия депортатсия карда шаванд. хоб ин мавзӯъро мо якчанд рӯз пеш гуфта будем, вале дар инҷа боз якде навбонии дигар дар ҳамин мавзӯъ ворид кардагӣ ҳастанд. бо диққат гӯш кунед, нафарҳое ки паспорти российский доред, ин қонуне ки қабул шудагии аннулировать кардани паспортҳо ба ҳама нафарҳо тааллуқ надорад, яъне ба киҳо тааллуқ дорад, ба киҳо не. бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия то соли 2017 паспорти российский гирифтагиянд, ин нафарҳода ин қонун тааллуқ надорад ва паспортҳо аннулировать намешаванд ва ин одамо уҳдадор намебошанд ки хичона дар учёти военнӣ бимонанд, чунки то соли 2017 тибқи қонунгузории Федератсияи Русия ҳатмӣ ва зарурӣ набуд ки шаҳрванд вақте ки ба Россия сафар мекунад ва паспорт дастрас мекунад, хича дар учёти военнӣ бимонад. ин қонун баъди соли 2017 қабул шуд ки вақти гирифтани паспорти российский бояд ки шаҳрванд хича дар учёти военни Россия бимонад. нафарҳое ки баъди соли 2017 яъне паспорти российскиро дастрас кардагиянд то имрӯз, ана ҳамин қонун ба ҳамин нафарҳо тааллуқ дорад ки бояд хичона дар военни учёт бимонанд. вагарна дар ҳолати намондани военни учёт паспортҳо аннулировать карда мешаванд ва аз қаламрави Русия депортатсия карда мешаванд. ба ҳамин хотир хутон хулосатона мебурорем баъдан ки чӣ кор кунем ё чӣ кор накунем. ва мо хостем ки ҳамин ҷиҳати ҳамин паҳлӯшам бифаҳмонем, чунки ҳастанд баъзе нафарҳое ки синну солшон калонтар мебошад, мисол вақтҳои пеш паспорти российский гирифтагиянд ва мо хостем бигӯем ки ин қонун ба кӣ тааллуқ дорад, ба кӣ тааллуқ надорад. умедвор ҳастам ки дуруст фаҳмондам ва шуморо ҳам хуб фаҳмидем. бародарои азиз, акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем бародарҷонои ман. ва ягон нафари шумо агар хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, одамои боваринок рақамошон дар рӯи экран мебуроянд, шуморо кӯмак мекунанд ай граница мегзаронанд. Нозимов нависондай: салом, ҳамин меган Тоҷикистон бирай, 3 моҳ меси баъд омада метонӣ. ҳамин гап рост бошад? ҳозир дар аэропортҳои Россия ҳамин чиза бар назар гирифтаистанд ва ҳамин чиза причина кардастиянд, бисёр аз рейс гардондастиянд шаҳрвандои Тоҷикистона. яъне вақте ки сафар мекунед, мегӯянд ки чӣ ба шумо 3 моҳ наистодед, бояд ки 3 моҳ бестед. так тибқи қонун бигирем, агар нафарое ки гости рафтагиянд мигратсиони карта хатӣ, ана ҳамин нафарҳо вақти биромадан бояд ки 3 моҳ баъд абрад наворид шаванд. идимоҳ нависондай: раҳмат, ҳамин хел роҳ нишон диҳед, савоб мегиред. аввалош худо, баъдан сафоратхона ҳам камтар кор мекунанд, ҳуқуқи муҳоҷиронро поймол накунанд. бале, сафоратхона мо чӣ хеле ки гуфтем, барои мушкилиҳотон метонед муроҷиат кунед, шуморо кӯмак мекунад. чӣ хеле ки дар барномаи гузашта мо қайд карда гузаштем, рафта аз ҳоли шаҳрвандое ки дар спецприём қарор гирифтагиянд бохабар шуданд ва бо роҳбарияти спецприём дар шаҳри Москва намояндаҳои сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбатҳо анҷом доданд то ин ки ҳар чӣ зудтар ба ватан равона карда шаванд. Умарбек нависондай: салом, силкаи 120 000 нафароне ки аз тарафи МВД Россия пешниҳод шуда буд, ба МВД Тоҷикистон чӣ хел дастрас кунем? бародари азиз ва гиромиқадр, агар шумо хутон сайта истифодабариша бифаҳмед, метонед ки сайти меҳнаттиҷӣ дорен, дар ҳамунҷо ҳамин рӯйхат ҳастад ва шумо хутон метонед ки ному насаби хутона проверка кунед ё метонед ки ҳамун рӯйхата аз ҳамунҷо скачат карда бигиред. як нафари дигар нависондае ки: ассалому алайкум бародар, видваренияра дар куҷо месанҷанд? адресам менавишти, раҳмат. аз ҳама ҷои боваринок мо фақат доим мегӯем ба шумо ки ҷои шиноснома ба раводид ҳастае ки мерен, ҳамунҷо муроҷиат мекунед, ба дилпурӣ ҳама линияҳоро проверка карда барои шумо метиҳанд.
як нафари дигар нависондаи ҳакаи Сорбон ассалому алайкум. Ҳамин баъди соли нав авфи муҳоҷирон мешавад ё ин ки не? Бародаро, дар ин борарам видео кардем ва ба фикрам ки дастаточнаи ҳамун видеои кардагии мо гуфтем ки бояд шавад, яъне пешниҳод шудагӣ буд, вале аниқ нестае ки мешавад ё ин ки не. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум ака. Баъди омадан Тоҷикистон чанд қапас метавонем обратно бирем? Документҳо ҳамаш созай. 3 моҳ бестен и ба фоидаи хитон мебошад, чунки ҳозир бисёри нафарора ба ҳамин мақсад гардондастанд обратно ки бояд 3 моҳ меистодем баъд меомадем. Ҳамрақулов нависондаи бародарҷон, ман дар моҳи феврал 27 сола мешавам. Аз хизмати ҳарбӣ озод мешавам ё ин ки не? Бале, моҳи феврал 27 солашен, аз хизмат озод мешавем. Як нафари дигар нависондаи ки ассалому алайкум акаи Сорбон. Шумо мегуфтен ҳамин паспорти ман як варақаш кандагиае, ба кор меомада боша ё ин ки не? Барои як варақи кандагиш вақте ки агар проверка кунад паспорта метавонад ки шуморо аз рейстон бигардонад. Ба ҳамин хотир барои дилпирии хитон метавонем паспорти нав бигирем ва ҳамун паспорти пештаратонам монем беиста, чунки ягон ҷо сафар мекунем ва ба шумо савол мешавад ки аз чӣ сабаб паспорта иваз кардем ва шумо нишон метиҳем ки хеле мушкилӣ буд, ман паспортма иваз кардам. Як нафари дигар нависондаи ки ассалому алайкум ака. Ҳамин дар паспорт дига имзо боша, дар дига документҳо имзо дига боша. Оянда ягон проблема мешавад ака? Имзои хита дар назар дошта бошӣ бародар агар? Не, ягон мушкилӣ намешавад. Динаев нависондаи ака, ҳамин видварения аз депорт чӣ фарқ дорад? Видварения аз 3 моҳа то 5 солара мешавад, яъне ҳамин муҳлатҳо видварения мешаванд. Аз 5 сола сар карда болотар депортатсия мешавад. Ҳар душ бигем запрет на въезд ба ҳисоб меравад. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, савол дошта бошед дар комментария бинависонед саволотона. Худованд хоста бошад, боз дар видеои оянда комментарияҳоро мехонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.